мегӯяд ки ҳоҷи бобо чӣ кор кунем ки дар чеҳраҳомо нур пайдо шавад. вале сураи фатҳа бинен ояти 29 аллоҳ мегӯяд ки симоҳум фи вуҷӯҳиҳим мин асари суҷуд. аллоҳи меҳрубон мегӯяд агар шумо хоҳед ки дар чеҳраҳотон нур пайдо шавад, саҷдаро бисёр кунед. бародаро хоҳарои азиз, саҷдаро бисёр кунед. шумо аз ҳалолҳои гуфтагӣ истеъмол кунед, аз ҳаромҳо худтонро нигаҳ бидоред, на бихӯред, на бипӯшед, на нигаҳ кунед. қуръон бисёр бихон. касе шаб намози таҳаҷҷуд мехонад, ҳадиси пайғамбар аст ки худои меҳрубон асари ҳамон гӯем намози таҳаҷҷуда дар чеҳраат мегзорад. яъне одами таҳаҷҷудхона ай чеҳраш мешиносанд ки ҳамин одам шавзиндадор аст. вале ин нур дар чеҳраи мардҳо ҳам ҳаст, дар чеҳраи занҳо ҳам ҳаст. ки агар 1000 хати хол кунӣ, 1000 креми ай Дубай меорӣ, ай Покистон меорӣ, ай Қавристон меорӣ, ҳеҷ вақт ӯ ба ӯ нуре ки аз Қуръон мегирӣ, аз оби таҳорат мегирӣ, ӯра ту ба ин крему, ӯра ту ба ин мақсад пудраву, ӯра ё ба ягон намудҳои садҳо устод дар болои агар чеҳрат кор кунад, ин нурра ту пайдо карда метавонӣ. барои ҳамин чеҳраҳое ки вақте мебинед нурониянд, шумо донед бародари азиз ки худованд дар сураи фатҳ ояти 29 мегӯяд ки ино аз ҳисоби саҷда кардананд. яъне вақте саҷда мекунӣ аллоҳи меҳрубона, вақте мегӯӣ субҳона раббиял аъло, субҳона раббиял азим, бубин вақте ту аллоҳро тасбеҳ мегӯӣ, зикр мекунӣ, вақте дар тасбеҳак дар дастат шаб мардум хобаю ту ла илоҳаиллаллоҳ, ла илоҳаиллаллоҳ, бин астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, ҳамаи инҳо алҳамдулиллоҳи раббил оламин, худои меҳрубон дар чеҳраи ту анамун нурра мегзорад. барои ҳамин ҳар касе ки агар хоҳишаш ҳамине ки мақсад худованд дар чеҳраи ман ҳамин нурра биёрад, хоҳ хоҳарову хоҳ мақсад бародаро, шумо намозҳои шаб бихонед, қуръон бисёр бихонед, зикр кунед. иншоаллоҳ аз худо умеде ки ҳамин нур дар чеҳраҳотон пайдо мешавад. бобоҷон, занҳо барои кӯдакдор нашудан аз баъзе доруҳо ё чизҳои дигар истифода мебаранд. оё ин дуруст аст? акура иллатша дидан дар кор ки барои чӣ пешгирӣ мекунанд. мақсад пешгирӣ аз кӯдак барои чӣ бошад? барои агар ба шарти ай ризқаш битарсем ки ира ман чӣ хел мехӯронам, агар ба шарти аз инҳо тарс дошта бошем, инаша ки иҷозат наметиҳанд ки пешгирӣ накунем. вале аз масъалаи баъзеҳо аз тарбия метарзанд, баъзеҳо аз саломатии худшон метарсанд ки агар ҳамин кӯдак таваллуд шавад, баъзе модарҳо дар баъзе нуқсҳову баъзе зарарҳои ҷисмӣ мешидааст, дар ин суратҳо баъд дуруст мешавад. устоди азиз, дар шабакаи интернетӣ шунидам ки як мулло мегуфт ки агар худо гӯӣ гунаҳгор мешавӣ. ин дуруст аст? Не, дуруст нест. агарчанде ки мо аллоҳ мегем, бинед мо аллоҳ мегем, вале аллоҳ ҳам мегем, вале худо ҳам мегем. барои ҳамин дар таъаруфи мо мардум ё дар гӯем ки муроҷиате ки мо бо аллоҳ мекунем, мегем худовандо, яъне мо дар ҳамун худовандо ё эй худо, мо мақсадмон ҳамун аллоҳ аст. мақсади ҳамин мо ҳамун аллоҳе ки мисл надора, монанд надора, макон надора, мора дар ниятмон ҳамун аст. барои ҳар як миллати дунё ҳама аллоҳ намегӯяд.
خطایی به خودش به همون لفظی خودش، ازبکش به لفظی خودش، مثال اون روسش مثال باغ مثال باغ میگن، رای نمیشد که مثال الله بگن. هر کی به لفظ خودش به خداوند مراجعت که میکنه انشاءالله قبول هیچ جای گناهکاری نداره. خب این بود برادرای عزیز و گرامی چندین سوال هایی که برای من این سال ارسال شده بود. خداوند بازم توفیقمون رفیق و ایمان هامون کامل نگه داره. آمین یا رب العالمین.